тамошобинони азиз, ҳозир бошад барои шумо мехоҳам кардиган жемпирои тоза туркиро нишон диҳам. Больши меркаян, пад намезананд, беҳад моделои новинкаи фасон охир амин модело анамин намуда омадагӣ ҳаст. Нархошон 800 сомонай, бо арзонтарак мешава. марҳамат, дар кор бошад нависед. А касе ки омада худаш аз наздик дидан мехоҳад, пас ин навор аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, 10 дарвоза, контейнери рақами 192 пешниҳод шуда истодааст. метавонед омада аз наздик худтон бинед. А касоне ки доставка мехоҳанд, пас рақамҳои ватсапи мо дар рӯи экран ҳаст. нависед, доставкаро мефаҳмонам. доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон дорем ва ҳам дар дигар шаҳрҳои Русия. Варадникошон ҷудо мешавад, метавонед варадникоша гиред. Стойка варадникай моделош, ина узороша бинед, ҳар якташ ҳар хела дарози хушрӯ. чӣ тавре гуфтам, большимеркаян. ино ай чанд сар меша размерш? ё ҳамаш ҳами большимерка? Не, ино ай 44 сар, ай 46 сар мешавад то 50 60 тоҷикӣ мешавад. фаҳмо. размерош аз 46 сар мешад, 46 турки то 50. 50 60 тоҷикида дуруст мебиёя. размери 60 тоҷикида дуруст мебиёя. ҳамин худшон большимеркаян. марҳамат, беҳад материалошон аз наздик бинеда. ино пад намезананд, тоза туркиян. бо касе мехоҳад аз наздик худшон омада сифатша бина. ана иношам ваяя чӣ меган, тозашай натуральный мехай. хулас намин буд новинкаҳои жемпиро. каседа ки дар кор бошад нависед. саломат бошед.